дар ҷамоати шаҳраки бохтариён 375 гектар боғҳои мевадиҳандаи олу, зардолу, гелос, олуча, бодом, шафтолу, себ ва ғайра мавҷуданд, ки ҳамасола ҳосили хуб ба бор меоранд. дар хоҷагии тухми парварии Файзалӣ Саид боғҳои меваҳои содиротӣ хеле зиёд буда, танҳо дар деҳаи Орифон 15 гектар боғи олу, гелос, зардолуи себ ва бодом мавҷуд аст, ки боғдорон ҳосили хуби ин меваҳоро истеҳсол менамоянд. дар ҳамин хоҷагии худмон зиёда аз 15 гектар дарахт шудагӣ ба ҷумлаи меваҳо зардолу, олу, бодом ҳамиро ташкил медиҳад. ҳар сол ба миқдори 10 тон 20 тон ба тарафи Россия харидорон меоянд, ба нархи дастрас мегиранд. аз он ҷумла зардолу пешпазак ҳастааст. деҳқонон омада бо нархи арзон 2 сум 3 сум гирифта барои зиндагишон мегирифта бурда бо савдо карда меоянд. ба хориҷа зиёда аз 20 тон 25 тон ҳар сол мешавад. ҳар сол ҳар хел да. аз соли гузашта 25 тон шуда буд. агар ин солаш ҳоли маълум нест, мумкин як 20 тон зиёдтар шавад. кишоварзони ҷамоати шаҳраки бохтариён мувофиқи дурнамо бояд 680 тонна меваю сабзавот содирот намоянд. то имрӯз таи 100 тонна пиёз, картошка ва меваҳои тару тозаи экологӣ интиқол доданд. ин раванд идома дошта дар ҳудуди ҷамоат ҷамъоварии олуи зардолу бо маром идома дорад. ба қавли мутахассисон ва боғдорон, бунёд кардани боғ пеш аз ҳама хосияти навъи мева, хоку об ва иқлим, ҳавои маҳал ба назар гирифта мешавад. дар асл минтақаи ноҳияи кӯшониён ба рӯёндани ҳосили барвақтии зардолу, шафтолу, ангур, олу, меваҳои ситрусӣ, гелос, олуча имконияти фаровон дорад. боғдорон барои парвариши боғҳо аз тамоми имкониятҳо истифода карда дар самти обу ғизодиҳӣ ва нигоҳубини ниҳолон тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ менамоянд. имрӯзҳо сиёсати дарҳои кушоди сарвари давлат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боис гардида, ки давлатҳои хориҷ ба давлати мо ҳамкориҳои зич доранд ва аз меваву сабзавоти тарутозаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол фаровон истифода мекунанд. имрӯзҳо ки мавсими ҷамъоварии меваҳо оғоз гардидааст, дар хоҷагии тухмипарварии Файзалӣ Саидов дар 15 гектар боғи олу, гелос, зардолу нашунамои хуб доранд ва имрӯз мардум ба ҷамъоварии олу машғул ҳастанд ва ин меваи хеле хубу аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ба организми инсон фоидаоваро ба давлати Русия содирот карда истодаанд. бо мақсади баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар, майдонҳои боғу тогзор сол то сол зиёд гардида, боғҳои кӯҳна аз нав бунёд карда мешаванд. ҳамзамон боғҳои нави меваҳои содиротиро ташкил карда, аз онҳо ҳосили хуб ба даст меоранд. як нуқта қобили зикр аст, ки кишварҳои хориҷ ба меваю сабзавоти мамлакати мо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда, садҳо тонна маҳсулот харидорӣ менамоянд. кишоварзони ноҳияи кӯшониён ба як қатор ширкатҳои истеҳсолии давлатҳои Россия, Қазоқистону Ӯзбекистон ва дигар кишварҳо шартномаи доду гирифт баста, содироти молу маҳсулоти кишоварзиро хуб ба роҳ мондаанд. имрӯз дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки бохтариён зиёда аз 375 гектар боғҳо мавҷуданд, ки нашу намои хуб кардаанд. имрӯзҳо маҳсули деҳқон пухта расидааст, ки ба бозорҳои дохиливу беруни кишвар содирот шудааст. деҳқонони мо дохил ва беруни кишварро бо маҳсулоти тари тоза таъмин менамоянд. ин ҳам бошад ба деҳқонони мо як фоидаи хуб ба даст меорад, чунки аз ҳисоби даромади худ дастарҳони хешро бою ғанӣ мегардонанд. рӯёндани ҳосили хуби меваю сабзавот ба талаботи бозори истеъмолӣ ва содирот ҷавобгӯ аз сари вақт гузаронидани чораҳои агротехникӣ вобастагӣ дорад. дар вақтҳои муайян нарм кардани бехи ниҳолон, обу ғизодиҳӣ, коркарди кимиявӣ мегузаронанд, ки ин усулҳо барои зиёд гардидани ҳосили хуби меваю сабзавот мусоидат менамояд. ҳамин дарахт вақте ки шиноди инам тарбия дорад, нигоҳубин дорад. вақти шиноди инам нигоҳубин баъд ки дар сари вақт об дода накор, сари вақт ғизо дода накор, сари вақт нигоҳубин карда аз дорҳои химикатӣ истифода бурда накор, ки ҳашарот зер накунад. барои ҳамин ҳосили хуба гирифтан ҳамин корҳоро ба роҳ монда накор, ки ҳосил насият. ҳамин дору, ғизо ҳама инро дар вақти зимистон пеш таварӣ дидан дар кор, ҳамин сари вақт ки дастрас ки шуд, баъд ҳосили наз гирифтан мумкин аст. ҷамъоварии меваю сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза дар ноҳияи кӯшониён идома дошта, хоҷагидорон як мақсад доранд, ки дурнамои содироти меваю сабзавотро иҷро карда, аз нақша зиёд маҳсулот истеҳсол карда, дастархони истеъмолии мардуми кишварро бо меваҳои тару тозаи шаҳрбор боюғанӣ гардонанд. ҳасанзода Гулизор, Далери Шариф, Намозали Эргаш, Ахбор, ноҳияи Кӯшониён.